ای جوره جان و ادا کنیدیم تماشا کنی چی گلهای مزاری مرغ زغاره چه خیل خوش رو آر او مهمان تغار اون نور ماه مهمان بود تاره ای غیکک ای غار چی دالان غارکش از کاکل تست تمکا وفته شد پرتاوکش از تایه خلی یغناب اواویم ماخ یغناب اواویم ای ایدا کی و ایغام نیدیم ای جوره جان نیدیم چاکونشته تو اسکی نشو ایدا کی و نیدیم تماشا کنیم ای яғноб бо шунидани ин ном гӯшаи зебоманзаре аз тоҷикистони азиз бо табиати сарсабзу нотакрор ва мардуми меҳмондӯст зиндадилу кушодачеҳрааш пеши назар меояд. мо ки дар яғноб будем як таманно доштем خانه ما بود در بلندی اسب تلان داشتیم هر کسی می رفت اسپسکان تا ده بلند خانه ارباب بود روی بلند ترمه ها می کند از نوگی که تا روی سای حیف گلهای مزاری ده بلند مهنتی در کوی تنگی کرده ایم وازو بود تا آسیا راهی کلان بکشاده ایم کاپروگ ها را ببرد آبی کلان آدما جمع می شدن در آن زمان. яғнобиҳо аз зумраи аҳолии камшумори кӯҳистони тоҷикистон ва дорои забони қадимаи тоҷики суғдӣ ҳастанд. сокинони яғноб аз сабаби дар ҷои дастнорас воқеъ будани он тавонистанд тарзи зиндагӣ урфу одат ва тамаддуни хоси худро ки яке аз элементҳои он забони яғнобӣ буда ба забони суғдии қадим наздик аст нигоҳ доранд. водии яғноб бо табиати зебоманзар ва дастнорасидааш дили садҳо касро тасхир мекунад. аз ин сабаб ҳам имрӯз шумораи зиёди сайёҳонро дар ин ҷо вохӯрдан мумкин аст ки аз табиати нотакрору зебои ин диёр баҳра мебаранд. табиати тоза ва зебои гирду атроф растани ва гиёҳҳои гуногун мардуми меҳмонпарвари водии яғноб ба он хеле писанд омад. вақте ба хонаи яғнобиҳо меҳмон мешавӣ онҳо ҳамеша омодаи хидмат намудан ба меҳмон мебошанд ва нисбати меҳмонон эҳтироми беандоза доранд. манзараҳои нотакрор ва мавзеъҳои дастнораси ин водӣ барои ман ва ҳамроҳонам ғайриинтизор ва шавқовар буданд. ман мушоҳида намудам ки шакли рӯи яғнобиҳо аз тоҷикон сахт фарқ мекунад. тарзи хоҷагидорӣ ва урфу одати онҳо низ аз ҳам тафовут дорад. баъд аз ағбаи анзоб дараи зебо ва ҳайратангези яғноб оғоз мешавад. баъзан ин дара тангу воҳимаангез ба назар мерасад, баъзан бо марғзорҳои алп ва водиҳои васеъ диққати касро ба худ ҷалб мекунад. дарозии дара беш аз 100 километр мебошад. дар наздикии дарёи яғноб тӯдаи сангпораҳоро метавон мушоҳида намуд. طبق روایت‌ها در تک این سنگ‌پاره‌ها یک زمان یک دهه آباد و زیبای وجود داشت، اما در نتیجه زمین لرزه شدید این دهه از نظر ناپدید گشت و به بالای آن از کوه سنگ فرآمده است که در نتیجه همگی یک پیرزن و یک خروس زنده مانده است. вижагиҳои ин водӣ, манзараҳои дастнахӯрдаи табиат, девори яғноб ва ё заминқарор ки байни кӯҳнавардон машҳур аст, ҳамчунин арзишҳои маданӣ ва таърихӣ, нақшҳои қадимаи рӯи сангҳо, ҷойҳои муқаддас, осёбҳои қадимаи обӣ ва тарзи зиндагии мардум сайёҳонро ба яғноб ҷалб мекунад. خودم ساختم این 8 سال شد. من آسیا اور کردن دارم. خلق میبیاد همینجا ارد میکنند میروند. همین دهخانی خودشون ارد میکنند میبرند.
این مسجد از دور قدیم خوش ساخته شدگی های کسی یاد ندارد. بابای من 78 به در آمدن 78 میگفتن که بابام یاد ندارن که این مسجد کی پوشاندگی یا در کدام سال پوشاندگی یگان کسی اسمش نیست یا نه از همه قدیمتری اگه 200 سال پیش میگفتن این مسجد آباد شدگی از همه یغناب از همه پیش آباد شدگی قشلاق ما هست. қадқади дарёи яғноб дар водиҳои васеъ ва сарсабз дар баландии 2-3 метр аз сатҳи бар деҳаҳои хурд аз ҷумла наумедкан, каши, петиф, пскон, кирионте ва ғайра ҷойгиранд, ки дар ин деҳаҳо яғнобиҳо ё худ аҷдоди суғдиҳо зиндагӣ доранд. سالهای 70 همین وادی یغناب مهاجر کردگی بودن به ناحیه ظفرآباد. بعد سال 76 75 با مردم آسته با کوچ بسته به این وادی آمدن. تا به امروز در این وادی 76 خواجگی زندگی میکند. 13 قشلاق 450 نفوس اهالی است. مردم اینجا اصلا به زراعتچی و چارواداری مشغولند. забони яғнобӣ яке аз шеваҳои қадимтарини суғдиёни қадим мебошад, ки бо ин забон ниёкони тоҷикони имрӯза то ишғоли арабҳо дар асри 7-8 сухан мекарданд. имрӯз яғнобиҳо бо ду забон яғнобӣ ва тоҷикӣ гуфтугӯ мекунанд. хонаҳои аҳолии ин водиҳо асосан аз варақсангҳо сохта мешавад. اینجا ما در محقله بود هواش خشرو کوه سرور خشرو заминқарор дар ин мавзеъ кӯҳистони барои кӯҳнавардон машҳури заминқарор ки ҳамчун девори яғноб машҳур аст ҷойгир шудааст. ин мӯъҷизаи табиат 8 километр дарозӣ дорад. кӯҳнавардони зиёде барои фатҳи ин кӯҳ кӯшиш намудаанд. ин кӯҳ дар давраи шӯравӣ ягнабскии стена номида мешуд. бисёр кӯҳи ҳамин гӯем баланд ки баландии он аз сатҳи хок то болои 1200 метр аст. алпинистон мебуранд. дута маршрут аст дар мобайн анамун барфи мобайн дида истодед. барфи мобайн ин ду тараф аз ду тарафи ҳамун ду маршрут мефурад. маршрутҳои шашум аз ҳама қимтарин маршрутҳое ки дар ҳамун кӯҳ алпинистон мефуранд. من 35 سال است که با کوهنوردی مشغول هستم. به تاجیکستان بار دوم آمدم و نقشه دارم قلعه‌های نو به نوع کوههای تاجیکستان را فتح نمایم. ما با همراهی رفیقانمون در کوههای زیادی تاجیکستان بودیم و طبیعت بلندکوهی تاجیکستان برایمان پسند آمد. тоҷикистон кишвари кӯҳҳои сарбафалак ва осмонбӯс аст. сол аз сол таваҷҷӯҳи сайёҳон махсусан кӯҳнавардон ба кишвари шумо зиёд мегардад. албатта ман боз дар дил орзуи ба ин кӯҳҳо ва ин манзараҳои дилрабо ба гаштанро дорам. маро зебогии кӯҳсорҳои тоҷикон ва табиати дастнорасидаи ин диёр тасхир намуд. дар муддати 15 соли охир дар соҳили дарёи яғноб бисёр таҳқиқоти ҷумҳуриявӣ ва байналхалқӣ гузаронида шудааст. таҳқиқотчиён, топографон ва ҳарбиёни Россия ба ин водӣ ҳанӯз аз соли 1820 омаданро сар карда буданд. аввалин экспедитсияи илмӣ бо сарварии генерал Абрамов ба яғноб соли 1870 оғоз гардида буд. дар замони шӯравӣ ва баъди он ҳам бисёр нависандагону олимони тоҷик ва хориҷӣ дар бораи ин мавзеъ зебоманзар ва пурасрор мақолаҳои пурарзиш ва ҷолибе навишта буданд. مدت 30 سال باز در دهه کریانته زندگی میکنم. خیلی شرایط زیست و زندگی مردم خوب است. برای اینکه هر کسی که در یک جایی که تولد یافتگی هست برای وطن است. از اون جمله مثلا این وادی یغناب هم برای ما وطن است. خیلی کمتر از سبب مثال میریم مهاجر کردن و دیگر کارا شدن این و یا تماما دیدید که مثلا من همین قشلاقی که دیدید ساده اهالی زندگی میکرد. حاضر خیلی ویران شدگی یک دو خواجگی زندگی دارد با اومده بنیاد کردی سادیان. дарёи водии яғноб ва бошандагони он бевосита ворисони тамаддуни қадимии осиёи миёна суғд ё суғдиён ҳастанд, ки дар ин ҷо бо сабаби тохтутози аҷнабиён ва кӯчманчиён ки ёдгориҳои водиро вайрон карда буданд паноҳ ёфтанд. то соли 1970 яғноб яке аз ҷойҳое буд ки дар ин ҷо насли охирини суғдиёни қадим сукунат доштанд. дар он сол тақрибан 4000 яғнобӣ маҷбуран ба ҷои дигар
ва пеш аз ҳама ба ноҳияи пахтакори зафаробод кӯчонида шуданд. соли 1070 сол моҳона барои ҳамин кӯчондан ки яғноб завал мешад хезед зафаробод равед. мо соли 70 рафтем 70 то 80 сола зафаробод шиштам. занам як бачам нобуд шуд. хестам боди авоз нафорид, бо гаштам мондам омадам як сол инҷа шиштам, бо вертолёт омад дубора бо моҳона бурд зафаробод. маҷбурӣ буд. бо бурд пажар бамонд зимистон. қариб як карда мурда будем. бо аунҷа хеста бо монда омадам ман. соли 1970 моро кӯчонда ба ноҳияи зафаробод бурданд. ман дар онҷа 40 сол зиндагӣ кардам. баъди 40 сол боз бозгашт ба ватан кардам. барои он ки боди ҳавои онҷа гарм бисёр, сини сол баъд рафтан боди ҳавои онҷа салқин кард. бо мехоҳем ватани бобогии худро обод кунем. шукронаи истиқлол. дар натиҷаи бозсозӣ ва дигар тағйироти таърихӣ рухдода яғнобиҳо имконият пайдо намуданд ки ба ватани таърихии худ баргарданд. ҳавои ватан аст. ман зафаробод намефорад. ман ҳамин шиштем худо ба шукр. як тикка нон меёбем мехӯрем шуд. чун дар охири соли 72 асри гузашта бо сабаби кӯчонидани мардум рушди иҷтимоии иқтисодии водӣ аз сурат боз истод. имрӯз яғноб баҳри бартараф намудани ақибмонии вазъи иҷтимоии иқтисодии водӣ ва беҳтар намудани сатҳи зиндагии мардумаш ниёз ба дастгирии бештари ҳукумат ва сармоягузорон дорад. хад мо ба камбутӣ ҳамин роҳа мо ҳаст. мана дидед ман ҳамин роҳи омадагӣ то сари копруки чукката омадагӣ аввай болош доиман ҳамин пискони худо моя 7 километр монд, 7 километр ҳам не 6.5 километр мана омада дидед. ҳамин роҳа агар давом тиянд биёд агар бисёр мо ба нағз мешавад. масъалаи бар ин совет певет бошад агар ин ҳамаш ҳисоби ҳамаш ягон хоҷагии бесовет дар ин яғноб мондагӣ нест. ҳамаш совет дорад. мактаб ҳозир қадри имкон ҳаст. ҳама дар оянда умед дорем ки ҳамин яғноб обод шавад, бисёр нағз мешавад. захираи ҳамин яксолая тира мо ҷамъ мекунем то боҳора суғур борем хурд. масъалаи барқ мана 10 сол шуд. як генератор овардем мондем, ҳавай коркунӣ дорад 5 киловатта. барқа мо ҳам ҳай. сокини деҳаи кашӣ холаи гавҳармол соҳиби 12 фарзанд аст ва тӯли 29 сол дар ин водӣ умр ба сар мебарад. аллакай ҳамаи фарзандонашро хонадор кардаасту соҳиби набераҳо аст. мегӯяд ҳарчанд зиндагӣ кардан дар ин водӣ барои ӯ мушкилие надорад, аммо мехоҳад оянда набераҳояш соҳиби илму дониш шаванд ва он орзуҳоеро ки худи ӯ нарасидааст амалӣ гардонанд. яғноб обод шавад, духтурхона шавад, мактабхона шавад, бачаҳо набераҳо ҳамаш фурӯн хонанд, як шиёд гиранд охир илми амал. яғноб обод шавад, лазму гум нашавад охир. сокинони водии яғноб мушкилоти худро асосан бо қувваю бозуи худ бартараф менамоянд. аз сабаби сероб будани ин водӣ сокинони деҳаҳо барои худ нерӯгоҳҳои хурди барқӣ месозанд то бо ҷаҳони беруна ҳамеша ба воситаи оинаи нилгун ва радио пайваст бошанд. қариб тамоми намуди маводҳои хӯрокаро низ ба воситаи кишту кор ва чорводорӣ ба даст меоранд. аммо дар водӣ набудани мактабу беморхона ва нуқтаҳои алоқаи мобилӣ сокинонро ба мушкилӣ рӯбарӯ месозад. мушкили ҳамихи фақат мушкили ҳамки раҳи мошин сал қиинтарай. мактаб ҳозир нест дар деҳаи моҳон, духтуро нест. як касали бемошин то айния рафтан дар кор.
албатта бунёди роҳ байни деҳаҳои дурдаст барои сокинони водӣ бо қувваи худӣ номумкин аст. аз ин сабаб ҳам на фақат мардуми ин водӣ балки меҳмонон ва сайёҳон низ умед доранд ки дар солҳои наздик барои сохтмон ва хизматрасонии техникии роҳҳои автомобилгард байни деҳаҳои марғеб бадеф наумедкан кашӣ пскон кирёнте ва ғайра чораҳои зарурӣ андешида мешавад. ҳана бо сохтмони роҳ ба наздикӣ мана чанд сол боза давом дод сада раиси ҳукумати ноҳия баъд мана иқдомҳои ҷаноби олӣ президенти мамлакат бисёр иқдомҳои нек оиди мисол мирем ҳамин мардуми водии яғноб пеш гирифтанд. мо аз ин иқдомҳои ҷаноби олӣ бениҳоят хурсандем. майдатарин ҷое ки аз мадди назари ҷаноби олӣ дур намондагианд ҳамин чизам вақти баромадашон гуфта гузаштанд ки водии яғноб оиди мисол шароит ташкил кардан мо дар кӯбаи туризм дига шароит шавай карданда мо ҳам аз ин иқдомҳои ҷаноби бениҳат рӯҳбаланд гардидем. барои баланд бардоштани сатҳи зиндагии мардуми ин водӣ албатта иқдомҳои ҷиддӣ ва маблағҳои зиёд мебояд. тибқи маълумот ҳанӯз дар соли 1991 вазорати ҳифзи табиат дар якҷоягӣ бо иттиҳодияи иҷтимоии экологии тоҷикистон дар нақша доштанд ки илова бар боғи миллии табиии этнографии ба наздикӣ ташкилшуда дар помир ва шеркент дар водии яғноб низ чунин боғи миллиеро созмон диҳанд. мутаассифона ҳодисаҳои солҳои аввали пас аз истиқлол он лоиҳаҳоро ки барои нигаҳдошти чунин диёри беназир ва фароҳам овардани шароити мусоид барои бозгашти мардуми кӯҳистон равона шуда буданд қатъ кард. имрӯз барои нигоҳ доштани ҷангалҳои арчазор, бунёди ниҳолхона, рушди боғдорӣ ва растанипарварӣ, аз он ҷумла гиёҳҳои шифобахш, эҳёи ҳунарҳои мардумӣ ва ғайра ташкилотҳои ҷамъиятӣ ба сокинон кӯмак мерасонанд ва барои пешрафти ин соҳаҳо дар водии мазкур таҳқиқотҳои гуногун гузаронида мешаванд. инҷо ба боз дигар ташкилотҳо биёянд марҳамат мо дастгирӣ мекунем, мо ба ёрдам кунанд, инвесторҳои хориҷа биёянд. мо албатта кӯшиш мекунем ки мо онҳо бо ҳамкорӣ кунем ва халқи мо беҳтар зиндагӣ кунад. оянда мо боз ниятомо ҳаст ки мисол дар деҳаи мо мисол дигар инвесторҳо биёянд як мини гес созем, гесҳои хурд созем, ҷудо шароити об. мо ба ҳамин хел барои сохтани мини гесҳо шароити нағз дорем. об мо ба фаровон. водии Зарафшон аз давраи шӯравӣ як минтақаи туристӣ буд. он солҳое буданд ки дар як сол то зиёда аз 20,000 30,000 туристҳо меомаданд. ҳоло бошад бисёр ҳам шумораи туристҳо кам шудааст, лекин перспективе ки равиши туризм дорад дар водии Зарафшон ба мо имконият медиҳад ки сол аз сол шумораи туристон зиёд шавад. барои ин намудҳои хизматҳоро зиёд кардан дар кор, сифати хизмата хубтар кардан дар кор.
аз ҷумла ҷалби сайёҳон ба ин водӣ метавонад ба беҳтар шудани сатҳи зиндагии мардум мусоидат намояд. дар ин маврид низ ташкилотҳои ҷамъиятӣ чораҳои гуногун меандешанд то аҳолии водӣ бо ин соҳаи даромаднок низ шуғл варзида рӯзгори худро боз ҳам ободтар созанд. чунин намуди туризмро ривоҷ додем ки дар инҷо аҳолии маҳал бисёртар кор мекунанд, барои он ки роҳбаладои мо, меҳмонхонаҳои мо ин аҳолии таҳҷоӣ мебошанд. фоидае ки онҳо мегиранд ин ба бюджети онҳо мемонанд. ва инро гуфтанӣ ҳастам ки ин соҳаи туризм ба онҳо даромади иловагӣ медиҳад. онҳо коре ки дар замин мекунанд, чорводорӣ кор мекунанд, онҳо корашонро давом карда мегиранд. туризм бошанд сезони туристӣ ки 4 маҳ 5 маҳ дар водии Зарафшон аст, онҳо даромади иловагӣ медиҳанд. барои рушди туризм дар ҷомеа дар водии Зарафшон бисёр кӯшишҳо кардем. мо бо ташкилоти ҷомеа дар водии Зарафшон туризм хонаҳои туристӣ ташкил карда дар онҳо ҳама шароитҳоро муҳайё кардем. барои боз ҳам беҳтар ташкил кардани ин хонаҳо, беҳтар бо транспорт, бо дигар воситаи асп, воситаи хар, бо ҷоҳои таърихӣ бурдан, таърихи халқи Яғноб, донистани меҳмонон, мо албатта бо кӯшиш мекунем. мо шароите дорем ки оянда дар деҳаи мо дар водии Яғноб боз туризм тараққӣ кунад ва аҳолии мо беҳбудона зиндагӣ кунад. имрӯз ҷомеа вазифадор аст ки гузаштаи худ ва бузургии тамаддуни қадимаро ки ворисони он яғнобиҳо ва забони онҳост ҳифз намояд. барои ин мебояд ба рушди вазъи иҷтимоии иқтисодии водӣ ва баланд бардоштани сатҳи зиндагӣ, пеш аз ҳама вазъи таълиму тарбия ва хизматрасонии тиббӣ дар Яғноб чораҳои ҷиддӣ ва муассир андешида шавад.